салом бинандагони гиромӣ, имрӯз мехостам дар бораи чӣ гуна қадами Қурбон дар Тоҷикистон ва берун аз он машҳур гашт, яъне шинохта шуд. каме дар бораи фаъолияти қадами Қурбон. қадами Қурбон беҳтарин мутриб аст, беҳтарин навозанда аст. мо бо қадами Қурбон дар як ансамбл кору фаъолият доштем, махсусан бо роҳбарии устоди зиндаёд Шарифҷон Сангов дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, яъне ноҳияи Шуробод, дар тӯю маъракаҳои мардум хизматрасонӣ мекардем. Банда низ дар он айём бо асбоби зарбӣ тавлак дар ансамбл якҷо бо қадами Қурбон бошад дар асбоби арган. ва қадами Қурбон бениҳоят шахси дар ҷодаи санъат, бениҳоят шахси пурмаҳсул буд нисбати худ. Дар ҳақиқат шахси хоксор, нисбати касби худ бениҳоят ҷиддист. шавқ ва завқро ба ин зина расонд. ӯ дар зиндагӣ дилшикаста нашуд. дар ҳама паҳлӯи зиндагӣ ҳамеша хушҳол буд. ҳама вақт ханда дар лабони ӯ ҳувайдо буд. бо баъзе аз мардум имрӯз мебинем дар шабакаҳои интернетӣ, ки бо ҳар як сухани қабеҳ худ, бо як суханҳои ноҷои худ ба қадами Қурбон ҳар гуна сухан мегӯянд. ва ман низ ба онҳо гуфтанаем, ки бародарони азиз, дар ҳақиқат қадами Қурбон вай як шахсияти бениҳоят меҳрубону шухтабиат аст дар зиндагӣ. албатта сурудҳое ки имрӯз мегӯянд, ки сурудҳои вай ин хел сурудҳои бемаъниву, албатта ӯ хеле худ мегӯяд, ки ба равиши шамол, аммо ӯ бениҳоят ғазалдон аст. бовар кунед, ғазалдон аст. гуфти худи ӯ, ки агар ӯ ғазал хонад, дар дуюм мисраи ӯ худи банда ба гирья меояд. албатта дар ҳақиқат вай рост мегӯяд дар ин. имрӯз чунон ки шумо имрӯз ҷомеаи мо ба ҳамин чиз рӯ овардааст. дигар ҷавонон, мақсади мо оҳиста оҳиста тарбияи насли навра аст. иншоалло ин оҳиста оҳиста роҳи худро меёбад. ва бародари азизе, ки блогер, номаш аз хотирам баромад, бори аввал ба қадами Қурбон ҳамсуҳбат шуданд. дар ҷодаи муваффақиятҳои ӯ самгузор аст. ва бародари бисёр гиромӣ мо, санъаткори шинохтаи Тоҷикистон Ҷонибек Муродов, бениҳоят як мардонавор кор карданд, ки ин шарафи номуси миллати тоҷик аст. ин навобаста махсусан ба қадами Қурбон. имрӯз мо мебинем, ки қадами Қурбон низ дар ҷодаи санъат, дар пастиҳои зиндагӣ ба дигар мардум кӯмак мерасонад. имрӯз ӯ ҳам бинед, ки Ҷонибек ба қадами Қурбон вай кӯмаки худро расонд ва шинохта. имрӯз қадами Қурбон садҳо нафари дигарро дар зиндагӣ ба қадри ҳол кӯмак мекунад. ин аст ҷавонмардӣ, ин аст номусу нанги миллии тоҷикона. бояд мо дастгири ҳамдигар бошем. ба кадом касбе ки завқ ва шавқ доред, самимона касбатонро дӯст доред. боз чизи дигарро ман қайд кардани ҳастам, ки мистер Бин, бинед, ки як актёри машҳур рӯймолчаи худро гирифта дар биниаш андохта, аз бинӣ дар гӯшаш, аз гӯш дар бинӣ, дар болои чашм. бинед, ки шӯҳратёр тамоми дунё гаштааст. ва чиз дигар, аз зираи худ, аз зираи шими худ куртаашро бароварда, ки инро тамоми дунё тамошо мекунад. қадами Қурбон чи? қадами Қурбон як намуд сурудҳои шухона баҳри завқи ҳамун тамошобин вай пешкаш мекунад. ин ба фикрам, ки ҷои
ягон ҷои хато ҳам нест ба фикрам, ба фикри шахси ман. хай дар ҳамон маъракаву фақат байдҳои шухона ҳам намехонад, байди модар мехонад, ватандӯстона мехонад ва ғайраҳо. ин аст муваффақияти қадами қурбон. бо мо бошед, саломату сарбаланд бошед.